ин ахмақе ки дар хонаи шумо калон шид ҳамроҳи ту ирӯз не хеле ахмақай илтимос бигирен ами ушер бирасондагиша маҳкам кунен ё ин ки худша ёфта қатиш дигар хел бачаҳо гап мезананд ва ами айбе ки фарзанди шумо кардагия шояд нанг шуморо вай мекуна ба гардан мегирен пли бародаро мегардонен метиен. дӯстони азиз, ягон шабакаи нест дар ютуб ки тӯли солҳои дароз бе сарпараст кору фаъолият кунад. Аз ҳамин сабаб сарпарасти шабакаи мо ин ширкати даво аст ки доруҳои гиёҳӣ ӯро камкам мо ба шумо тавсия медиҳем. Инак яке аз доруҳои беҳтарин ва ки аз гиёҳ тайёр мешавад аз санои маккӣ, яъне ки сано дар Макка мерӯяд ва ин барои онҳое аст ки аз даҳонашон ҳар субҳ дар болиш об меравад, яъне ки кирм доранд, онҳое ки харобу лоғар ҳастанд ва мехоҳанд ки ҳамин дардро аз худ бартараф намоянд. ҳаминро ба шумо тавсия мекунем ки дар асоси асал, чорнитмин ва санои маккӣ тайёр мешавад. Дар инҷа чанд намудои дигаре ки медиҳем овардан барои баховат кардани мардонагӣ аст. Три ва одном аст дар инҷа ки як три ва одном як таш спрей мебошад, роли креми френка бозӣ мекунад. ин спрей аст, инаш бошад креми френк аст. ва дар инҷо капсулаҳо барои тифлони хурдакак витаминҳо аст, капсула барои занҳо аст, қисталхинди баъзе маслаҳҳои занона ҳаст, кремҳо аст барои занҳо, шампунҳо аст барои занҳо. Дар инҷо баъд дигар чизе аз ҳама зарур камкам ҳаво хунук аст, масла қибла барои гурдаҳо ман худам зиёд истифода мебарам ва масла типа барои меъда худам зиёд истифода мебарам. Масла чорнитмин дар боло ҳам хело ҳар намудаш зиёд аст, бори нав овардан бачаҳо. Ва дар инҷо барои буғумҳо ҳаво хунук аст, дарди буғумҳо манталина ки аз доруҳои популярни ҳам маз ҳам капсула ва тавон лер дар аз асал мешавад. беҳтарин доруҳо аст ки мардум зиёд хайрдорӣ мекунанд. Ва чизи дигари муҳим ки барои мӯи сар ва риш ҳаст, ин миноксидил мебошад. хело зиёд дӯстои мо гирифтанд, рӯи баъзеҳо риш баровардан, баъзеҳо мӯи сар баровардан. ҳамин ба ҳамаи шаҳру ноҳияу қишлоқу деревняу дар куҷои Москваву дигар областҳо ки бошед заказ кунед ба ҳамин номерҳое ки мебинед. WhatsApp ҳам дорад, агар занг зада наметавонед ба ҳамаи ҷоҳо бурда ба шумо тариқи почта Россия мерасонанд. занг занед, дигар саволҳои худро бидиҳед. ширкати даво. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарону хоҳарон, имрӯз назди мо як бародар омадагӣ аст бо як шикоят, як навъи шайтонӣ дар байни муҳоҷирои мо боз пайдо шудааст ки мехостум ҳамира ба самъи шумо бирасонам ва ин бачаҳое ки мардума фреб мекунанд расмоша дар шумо оз нишон метиҳам. шикоятҳо бисёр ҳастанд, баъзеҳоша кофтестем ҳозир орам иншоалло пайдо мекунем. ва расме ки ҳоли шумо дар рӯи экрантон дидестин, ин як дизд аст ки ин бародари моро ҳозир намехоҳам рӯша нишон тиҳам, чунки ки мега модарам мефаҳмад зиқ мешава ба хотире ки фарзанд мафреб дар Москва модар зиқӣ мекуна. албатта барои ҳам хотир рӯи бародара нишон надодестантон. ин бародар як мошин мехара. чанд сум хариди? 90,000 як мошин мехара. мошин некси буду? матиз, мошин майда матиз мехара. ва ин дизде ки шумо дидестинша дар рӯи экран худката бар бестин бари худм да монам диза. ин диз мега ки соҳиби мошин дар Тоҷикистон аем, вале баъдан мо соҳиби мошина пайдо кардем. соҳиби мошин мега ки ма ин дизда мошина аренда додагӣ будам ки биги аренда ҳайки мошина бигард. ва ин гирифтааст мошина дар ин бародар фурӯхтааст ва ин соҳиби мошинша аз дасти ин бародар мегира. бародаре ки оли пеши мада омадааст шикояткунӣ. шав хобу мега саҳар мехазим мошин таи домда нест, яъне ки соҳиби мошин дуюм калидша дора омадааст мошина гирифта бурдай. ҳамин дизда мо фаҳмидем ки ай душанбе ай райони рудакӣ 9 километр амонайни деҳаи меҳтарӣ. хоб деҳаи меҳтарӣ падар ва бародараш дар Санкт Петербург кор мекардиянд. ҳамин дизд касе мешиносаш ёки дизд агар мана дидеста бошӣ дар комментария бинавис, ё ин ки инстаграми ма ҳастай ё ки телеграми ма ҳастай, поин описанияда мемонам, бинавис, ё ин ки номероятро бимонем, рақамта бимонем, рақами бародар ҳозир деҷа менависем. ин рақам да занг бизан, баъд ма миём номерота ма да як WhatsApp та додан нависонам, WhatsApp кор накард.
ё касе мешиноса ҳамин бародар дар хабар тен, мо дар Россия бояд дар якдигармон кӯмак кунем. Мо агар дизда мешиносем, ҳамсоямон аст, медонем дар куҷо кор кардаистай, ҳарчанд дизиша медонем, ақаллан хабарш кунем ки дар ютуб герои ютуб шудӣ, рекламат кардистан, биги занг зан, проблемота ҳал кун. Ҳамчун як марди мусалмон, ҳамчун як марди бавиҷдон ҳамин дизиёра дида чашм напӯшен, ҳарчанд ки ҳамсоятон боша, ҳамшаҳритон боша, ё ки дар пештон шиштагӣ боша, агар ҳамин дизда ки 90 000 бародара гирифтай ва грехта гаштаистай, заблокировать кардай бо ватсапи бародара, номероша кишта партофтай, менаманам зангш мезанам, кор намекунам номерош. Дӯсто, биё ҳама каса як кӯмак кунем ҳамин диздора, ягон хеле шармандашон кунем ки нафарҳое ки дар оянда мехоҳанд диздӣ кунанд, якамтар фикр кунанд ки намехали шарманда мешем ва ягон роҳи нормалиро пеш бигиранд. Барои ҳамин хотир илтимос, ина номеро дидаистен ҳаматон, ҳамин диз ина баримада сураташ айнҳум километр аманальни деҳаи меҳтарӣ озя дақиқа ҷанависондагиай фарзанди бобои Хурсандмурод. Падараш Хурсандмурод ном дошта будааст. То ҷое фаҳмидем, падараш дар Санкт-Петербургай. Падар, агар шумо дидестен ҳамин видеора, дар алоқа бубуроем ба ҳамин рақамоқати мара меовен ва ҳамин айбе ки фарзанди шумо кардагия, шояд нанг шуморо вай мекуна, ба гардан мегирен, пили бародарро мегардонен, метиен, ё ки не, агар мои бачаро биёвем, қатъи дига хел гап мезанем, ё ки бародари азиз, шояд шумо беҳтарин бародар бошен, вале ина ахмақе ки дар хонаи шумо калон шуд ҳамроҳи ту, ирӯз нехали ахмақай. То ҷое фаҳмидем, шикоятҳои болош бисёрай. Илтимос бигирен ҳамин ушер бирасондагиша маҳкам кунен, ё ин ки худша ёфта қатъиш дига хел бачаҳо гап мезананд. Худованд нигаҳбонтон боша. Видеоро максимум поделиться кунен, дӯстои азиз, пан кунен максимум ки ҳамин дизда мо биёбем ша. Як чизи дигара ёдум наброрум, дӯстои азиз, бисёри шикоятҳо авито шидистай. Мошина мебинанд, фурӯшандаш тоҷикай, зангш мезананд, нархи мошина гап мезананд, маслиҳатҳо 100% мепаза, ё ин ки ҳамин хел квартира дар телеграм мешава. Мега ки то ту меоӣ ки может бит яке отказ мекунӣ, ба хотири ту шида ма дига клиентом отказ кунам, потенсиални клиента ма рӯи ту шида даст метиҳам. Барои ҳамин хотир агар ту конкретно харидор бошӣ, сума пешакӣ парто мега 10 000, 20 000, 50 000, квартира боша 5 000, 10 000, период парто мега ки то омадаен тира, ма дига ҳамаро ҷавобтон ба дили пур. Вақте сума мегзаронанаш, заблокировад. Значит дуруғай, на квартирай, да авитоам ки боша, на мошинай, на ҳичи. Период ягон зоти зиндара сум напартоен, фарқ надора риши вай чанд қад дарозай, фарқ надора ки вай қатъи шумо чӣ хели гап мезана, бародар мега, машалло мега, оли рӯшона сиёҳ кунам, як хелаш аймуллоҳоро зур бисмилла алҳамдулилла меган, лекин рӯшона сиёҳ мекунам, бисёри баъд шидагиян. Период ягон зоти зиндара сум напартоен. Агар намешиносиш, холи ман шуморо гум период сум партоен, мара мешиносен ку правильно, лекин бегоноро ки намедонӣ ки оқибати кор чӣ мешава, худона ба даст сихтон фреб натиҳен. Худо нигоҳбон.